салому алейкум дӯстони азиз, хушомадем ба канал. Дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ ва як мошин мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ ё ки ягон чизи худро гум карда бошад, муроҷиат кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай. Ташаккури зиёд ба дастгирии некатон дӯстони азиз. Рафтем навора тамошо мекунем. лайкро фаромӯш накунед дӯстони азиз. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, поёни саховат, автоцентр. якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 33 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 125 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш саат фоиз карда дар дастон метиҳанд. хонаро ремонти нави замонавӣ карда дар дастон метиҳанд. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ кредит қарор дорад дар шаҳри душанбе, поёни корвон, кӯчаи грандзавод. якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 38 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш саат фоиз карда дар дастон метиҳанд. хонаро ремонти нави замонавӣ карда дар дастон метиҳанд. фақат даромада зиндагӣ мекунанд. харидори аниқ бошад, рақамҳош дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ташаккури зиёд дӯстони азиз барои дастгирии некатон. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ кредит қарор дорад дар шаҳри душанбе, корвон. якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 36 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш саат фоиз карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳол сохтмонаш рафтааст аст, коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамҳош дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хонара кредитам метиҳанд ва бо мошинам алишам мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, зарнисор. якхонага квартира дар 14 этаж қарор дорад. 41 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш саат фоизай. хона айни ҳола коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. доми 20 этажа мебошад. инак мошини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, корвон. мошини пежа 307 соли бароишаш бошад 2004. мотор 1.6, коробка автомат, сӯзишвориш бошад бензин. фурӯхта мешавад бо нархи 58 000 сомонӣ бо савдо мешавад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешавад. занг занед аз соҳиби мошин маълумоти бештарро дастрас намоед. рақамҳошон ватсап доранд. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ёвону кӯчаи кароматулло қурбон. якхонага квартира дар 6 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 168 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳастак. ремонти нави замонавӣ дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. дар наздики хона мактаб, интернети кӯдакона мебошад. доми 7 этажа мебошад. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. рақамошон имо ватсап доранд.
اینا خانه زمینی فروشی قرار دارد در شهر دوشنبه ناحیه رودکی. کلخوزی راحت 6.5 سوتیق زمین 3 در خانه با کلیدار و دارای 2 پادوال کخنی بانیا حاجتخانه می باشد. فروخته می شود با نرخ $60,000 با سودا می شود. آب سوی دومی هست. یک حجت دارد. ریمونچی نو دارد. فقط درآمده زندگی میکنین. خریدار انیق باشد. رقمشان در روی اکران می شوند. زنگ زنید از صاحب خانه معلومات بیشتر را دسترس نمایید. از نام کانال گپ زنید به شما انشالله ارزان میکنم. اینا خانه زمینی فروشی قرار دارد در ناحیه یابان سوخازی 4. 15 سوتیق زمین 4 در خانه، علو خانه، انجام خانه، بانیا حاجت خانه عاقل دارد و فروخته می شود با نرخی $67,000 با سودا می شود. آب سوی دارد و باز دارای 2 دروازه می باشد. گرد حولین محکم می باشد. در نزدیکی خانه مسجد، مگزین، اپتک، دکترخانه و جماعت بانک می باشد و درختانی میوه دهنده دارد. حجتاش همش 100% می باشد. ریمونت خانه ریمونت خوب است. فقط در آمده زندگی میکنین. خریداری انیق باشد. رقمش در روی اکران می شوند. زنگ زنید از صاحب خانه معلومات بیشتر را دسترس نمایید. از نام کانال گپ زنید به شما انشالله ارزان میکنند. تشکر زیاد دوستان عزیز. باقی در امان الله باشین. خدا هر یک کدام شما را نگهبان باشد.